Салому алайкум, дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Перевод ба картаи Душанбе Сити 1000 рубл 153 сомону 50 дирам. Имрӯз 17 апрел Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 154 сомону 70 дирам, Спитамен банк 1000 рубл 153 сомону 50 дирам. Перевод ба банки Эсхата 1000 рубл 153 сомону 50 дирам. 100 доллар бошад 1240 сомон. Орион банк 1000 рубл 154 сомону 70 дирам. Амонат бонк 1000 рубл 154 сомону 70 дирам. Перевод ба банки Хумо 1000 рубл 149 сомону 60 дирам. Агар аз приложение Осон сум ба Тоҷикистон равон кунед, 153 сомону 50 дирам мегзарад дар картаи Амонат бонк. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад, дӯстони азиз. Кадоме ки дар канали мо меҳмон аст, обязательно обуна шавед ва фикротонро дар комментария бинависонед. Лайкҳоро пахш кунед, ки то бародарои дигар ҳам бубинанд.